Ман ҳаминҷо ба якта ҳоҷионам шиштам. Агар ман инома омда ассалом нагӯям, айб мешавад. Шини, шини. Ассалому алайкум, ҳоҷионаи азизи ман. Ҳаминоя чандинта неварашона тӯяшмо мо хизмат кардагим. Мана имрӯз насиб будааст, ки ба туфайли ҳамин тӯи Саидҷон бо шумои дида истодам. Аз дидани шумо ман хурсанд. Ҳозир якта тӯям ичи, Саидҷон, тӯётона давом додангитон. Духтар дакорми шумо срочно шартотона гӯед, ман ҳозир ёфта метиҳам. Хушрӯ бошад, ба маънӣ бошад, бо чиде бошад, сафедак бошад, сиёяк дакор не. Ҳаминҷа ёбими, ҳоҷоя, ё камакак вақт метид ме? Срочно хушрӯ бошад, саб сафед бошад. Аку мебахшидону саб тарафи духтароям инобат бигирем де. Ҳама фарзанд барои падару модараш хушрӯ де. Духтардоро якка қарсак занед, фақат инҷо тарафи писарои нагирем. Аммо ҳоҷиона нури дида гуфта қабул кардам мегирем. Хона дарод, хушрӯ мешавад, чишма хушрӯ менамо. Ана розиям гапи ман ба шумо. Саломат бошед, ҳоҷиона, хуш омадед. Шӯхӣ кардем. Ман аз албатта аз шумои дидагим хурсанд. Sizga ham rahmat, o'g'lim. Xudoyo, har kun to'y bo'lsin, to'ylarda ishtirok qilib, o'ynab kulib, sizni ham baxtingizni bersin. Allohu akbar, sizni aytganingiz bo'lsin, onam. Shodliklarim sig'may ketar tanamga, bolam deya kirib kelsa xonamga, farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar meni onamga. Sog' bo'ling, yuzga kiring, undan ham oshing, iloyim. Salomat bo'ling.